салом дӯстон, имрӯз ба шумо формулаи текстро мефаҳмонам. Ин барои кадом одам дар кадом рӯзи ҳафта таваллуд шуданашро нишон додан аст. баробар мегузорем, текст менависем, табро зер мекунем, рӯзи зод рӯзро интихоб мекунем, нуқта вергул, нохунакро мекушоем, 4 ҳарфи д менависем, нохунакро мепӯшем, қавсро мепӯшем, энтерро зер мекунем. формуларо то ба поён вставид мекунем бо воситаи Ctrl D. чӣ ки мебинед, кадом одам дар кадом рӯзи ҳафта таваллуд шуданашро ба мо нишон дод. Гулов Мақсуд рӯзи 1 июни соли 2001 таваллуд шудааст дар рӯзи ҷумъа. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, обуна шуданро фаромӯш накунед, ба рафиқонатон фиристед. агар саволҳо бошад дар комментария нависед. дар амони худо.